алейкум дӯстони азиз, золотои корона кор намекуна, Western Union кор намекуна. Шумо хавотир шидем? Шери нари Екатеринбург дар хизмати шумо аст. Медонед чӣ кор кунед? Ҳамаи мардуми мо ҳозир роҳи осон ша барои шумо тайёр кардаги аст. Технически 23 бренд декавоз, таксиҳои Екатеринбург, Душанбе, Екатеринбург. Чанд қай пул дорен роҳӣ кунед ба дӯстшон. Таксиҳо ози овор рафта омадестанд. Дар як ҳафта як хелаш 2 бор мераванд меянд. Ҳаму пулотона залул бошен, касе залул ай, касе срочно бояд пул роҳӣ кунад, барем ба таксиҳо роҳӣ кунем. Таксиҳое ки мо мешиносем дар шаҳри Екатеринбург бародаро ҳастанд. Иншоалло ки мо боварӣ дорем ки пули шуморо ба барвақтӣ мебаранд, мерасонанд. Ҳамин қар роҳ дуро ҳозир ашта касе срочно дар кора. Дар ленши хай интизор шавем, бо чӣ гап хабар мешавад, бо шояд ки мо дар пештар дар як биёем ба шумо бирасонем. То бозди дӯстони азиз.